در думаи вилояти Москваи Русия тарҳи санадеро таҳия карданд ки аллакай дар матбуот қонуни афви муҳоҷирон ном гирифтааст. ҳадаф аз ин санад таҳияи шароит барои қонунӣ гардонидани будубоши беш аз 300 000 муҳоҷирест ки имрӯз дар як вилоят ба таври ғайриқонунӣ кору зиндагӣ мекунанд. Николай Черкасов, муовини раиси кумитаи ҳокимияти давлатӣ ва амнияти минтақавии думаи вилояти Москва гуфт, имрӯз масъалаи бардоштани ташаббуси қонунгузорӣ ҷиҳати амалӣ кардани афви муҳоҷирон пеш омадааст. ба гуфтаи Черкасов, садҳо ҳазорон муҳоҷири ғайриқонунӣ дар вилояти Москва дар чаҳорчӯби қонунҳои мавҷуда ҳатто агар хеле онро бихоҳанд ҳам ҷисман наметавонанд худро сабти ном кунанд. онҳо бояд қаламрави Русияро тарк кунанд ва агар ягон қонуншиканӣ карда бошанд дар он сурат барои 5-7 сол ҳаққи вуруд ба қаламрави Русияро аз даст медиҳанд. ба ҳисоби хадамоти федералии муҳоҷирати Русия дар ҳоли ҳозир 148 000 муҳоҷир аз ҳаққи вуруд ба ин кишвар маҳрум шуданд. ба гуфтаи Алексей Сичёв, муовини роҳбари хадамоти федералии муҳоҷират дар вилояти Москва, танҳо аз аввали соли равон аз ин вилоят ҳудуди 34 000 муҳоҷир ихроҷ кардаанд. он чи нисбати авфи муҳоҷирон дорад суҳбат меравад, ба гумони ман ки ҳамин суҳбати бештар нест, чун дар бораи авфи муҳоҷирон аллакай чандин сол аст ки суҳбат мешавад, вале кор бештар аз суҳбат ҷое намеравад. имрӯз ҳудудан 1 700 000 нафар муҳоҷир мамнуъулвуруд шудаанд. оне ки мегӯянд 34 000 54 000, на, ин асл нест. мо чун омори дақиқ аз хадамоти муҳоҷирати Русия мегӯяд 1 400 000 нафар мамнуъ шуданд. ҳазоран 500 000 нафар шаҳрвандони Тоҷикистон шуданд, мо боқӣ дигар кишварҳо. бинобар ҳамин ҳоли ҳозир тамоми қавонин қабул карда шуданд ки ҳолати будубоши муҳоҷират дар ин кишвар сахт гардонанд, яъне аслан имконият надиҳанд ки муҳоҷир битавонад қонунӣ фаъолият кунад, вале ғайриқонунӣ шумо метавонед фаъолият кунед. яъне метавонед пул диҳед ба пулис, метавонед қонун кунед, бисёр роҳат бошед. вале вақте шумо мадраки будубошиду андоз месупориду ино, барои шумо мушкил пеш меояд. яъне худи давлат тамоми корро анҷом дода, худи ҳукумат тамоми корро анҷом дода ки муҳоҷирон дар ин кишвар ғайриқонунӣ бошанд. чунки агар онҳо муҳоҷирон қонунӣ бошанд, дигар ҳеҷ фоидаи на ба худи хадамоти муҳоҷират аст, на ба ин пулисҳое ки дар лаби раҳу даруни хонаҳо даромада шаби нисфи шаб муҳоҷиронро тафтиш мекунанд, мегиранд, мебаранд, маҳбас мекунанд. яъне ба ино фоидаи нест.